аз ҷониби ҳамаи хоҷагоҳи хурду бузурги шаҳри Турсунзода дар оғози фасли баҳор намоиши техникаву олатҳои кишоварзӣ баргузор гардид. бояд гуфт ки аз тарафи хоҷагоҳии кишоварзӣ зиёда аз 200 адад техникао ба кишти баҳорӣ омода гардидааст. дар рафти намоиш муовини вазири кишоварзӣ Зеваршоҳ Зеваршоев ва намояндагони мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Турсунзода аз техникаҳои кишоварзии хоҷагиҳо дидан карда қайд намуданд ки бояд кишоварзони хоҷагиҳои шаҳри Турсунзода низ дар қатори дигар хоҷагиҳои минтақа нишондиҳандаҳои истеҳсоли маҳсулоти кишоварзиро баланд бардошта дар ғанӣ гардонидани бозори дохилии кишвар саҳми арзандаи худро гузоранд. Имсол аз аввали сол маълум аст ки соли кишоварза омад, бисёр сербориш, соли хуб омад. барои кишти пунбадона дар шаҳри Турсунзода ду хоҷагии тухмипарварӣ аз ҷумла хоҷагии Дӯстӣ ва хоҷагии Шодлӣ ки бевосита барои тайёр кардани тухми хушсифат фаъолият карда истоданд ки барои захираи тухми пунбадона хоҷагии деҳқонӣ ҳақиқат низ сафарбар карда шудааст. Мақсад аз баргузории чорабинӣ аз назар гузарондани техникаҳои кишоварзие ки омодагии онҳо дар кадом ҳолат қарор дорад, дар кадом сатҳ қарор дорад ва хоҷагидороне ки замини кам доранд, дар онҳо техника мошиналотҳо дастрас намебошанд, метавонанд бархурдор бошанд ки дар шаҳри Турсунзода дар кадом ҳолат техникаҳои кишоварзӣ қарор дорад. намояндагони раёсати кишоварзӣ дар шаҳри Турсунзода маълумот медиҳанд ки барои саривақт анҷом додани корҳои саҳроӣ ба таври зарурӣ сӯзишворӣ ва тухмиҳои босифат захира карда шудааст ва ҳамаи хоҷагоҳи хурду миёна барои иҷрои дурнамои нақшаҳо аз давраи тирамоҳу зимистон омодагӣ мегиранд. гузориши Соҳибнур Абдурасулов, Хуршед Алимов аз шаҳри Турсунзода барои барномаи иттилоъоти Навид.